мактаби махсуси варзишии захираҳои олимпия рақами 8 оид ба акробатика ва ҷаҳиш дар батут соли 1981 сохта ба истифода дода шудааст. Ба ин мактаби варзишӣ таваҷҷӯҳи кӯдакон ва наврасон зиёд аст. Чун таътили тобистон аст, шумораи машқварзун ҳам бештар гардид. қаҳрамони барномаи навбатиамон муҳаммад раҳимов дастпарвари муассисаи давлатии мактаби махсуси варзишии захираҳои олимпия рақами 8 оид ба ҷаҳиш дар батут акробатикаи варзишӣ ва роҳчаи акробатӣ мебошад. лозим ба ёдоварист ки ба ин мактаби варзишӣ роҳ овардани муҳаммад ҳам сабаб дорад, зеро қиблагоҳаша мураббӣ асту нозикиҳои ҷаҳиш дар батут ва акробатикаро аз худи падараш меомӯзад. фарзанди ман вақте ки хурдтар буд, ман аз дасташ гирифта ба толорои варзишӣ бурдам ва гуфтам ки фарзандам, интихоб кун кадом намуди варзиш ба шумо маъқул аст. вақте ки ба толори акробатика воридаш кардам, вақти ҷаҳиш дар батудро дид, гуфт падар, ман нуқтаи ахиронро мемонам ки ман дар ҳамин акробатика машқ мекунам. ман шиновариш бурдам, машқҳое ки мисол зудову гуштинаш бурдам, ӯ маъқул накард. гуфт ман акробатика мешавам, мисли шумовори устоди варзиш, мисли шумовори парчамбардор дар давлата дар ватан мешавам. сабабгори ман падарам буд. Падари ман дар акробатика омӯзгор аст ва ӯ хеле шогирдони зиёд дорад ва ману хоҳарамро ба толори варзишӣ оварда ба мо хеле машғулият нишон доду ва мо хеле машқҳоро ёд гирифтем ва мо оҳиста оҳиста машқ кардем. ҳамин варзиш дар дили мо ҷо шуд. хеле хуб. акнун бигӯед ки вақте ки шумо рӯ ба ин намуди варзиш овардед, чанд сол доштед? ман аз синни 6 солагия машқро шурӯъ кардам. дар ин синни соли хурд вақте ки шумо рӯ ба намуди акробатика овардед, барои шумо мушкил набуд? не, ба ман мушкил набуд, баръакс ба ман осон буд. гуфта метавонед ки барои чӣ дар ин синни соли хурдсолӣ барои шумо машқ тамрин кардан осон буд? дар ин синну сол инаш хуб аст ки ҳамаи чизро тезтар аз худ мекунӣ. хеле хуб. яъне ки ҳар як нафаре ки ҳоло хурдсол аст, ин ё он нозикии намудҳои варзишро ба ӯ нишон медиҳанд, зеҳни қавӣ дорад, ки дарҳол аз худ мекунад. ва бигӯед ки муддати чанд моҳ шумо машқро тамрин кардед ва аввалин мусобиқаи шумо кадом мусобиқа буд, дар кадом мусобиқа шумо иштирок намудеду ва чӣ гуна натиҷа нишон додед? аввалин мусобиқаи ман шаҳрӣ буд ва ман як моҳ машқ кардаму ва сазовори ҷои аввал гаштам. вақте ки дар аввалин мусобиқа шумо баромад кардед, то куҷо итминон доштед ки сазовори ҷои аввал мешавед? ман аз худам боварӣ доштам ки ҷои аввалро мегирам ва тайёрии хуб дида будам. оё шумо тарс доштед қабл аз баромад дар ин мусобиқа? бале, аввал ин мусобиқаи ман буд, ман дар дилам як тарс доштам. хеле хуб. ва чӣ гуна ин тарси худро шумо рафъ сохтед? ман дар ин мусобиқа тарс доштам ва баромад кардам, тарсам гум шуд. аз рӯи кадом намуди ҳамин ришта шумо иштирок кардед? яъне ки шумо дар роҳчаи акробатикӣ иштирок кардед, ҷои аввалро гирифтед, ё ин ки дар ҷаҳиш дар батур? ман дар ҷаҳиш дар батут баромад кардам ва сазовори ҷои аввал гаштам. аксари мураббиёни имрӯзаи ин ришта шогирдони мураббии шоистаи ҷумҳурияи Тоҷикистон Шапоров Михаил Николаевич буда, пайроҳаи устоди хешро идома дода ба насли наврас нозикиҳои ин намуди варзиши олимпиро меомӯзонанд. Маъруф Раҳимов дар мактаби мазкур ба ҳайси мураббӣ кору фаъолият мекунад. номбурда яке аз мураббии муваффақи мактаби мазкур дониста мешавад, зеро шогирдонаш дар чандин мусобиқаҳои хурду калон аз худ таассуроти амиқ боқӣ гузоштаанд. албатта яке аз шогирди фаъолаш муҳаммад мебошад. умуман ҳамасола аз ҷониби мураббиён дар таътили тобистона корҳои ташвиқотӣ дар байни кӯдакон наврасон доир карда мешавад, аз ҷумла баргузории лагерҳои тобистона ва ба ин васила ҷалб намудани кӯдакону наврасон ба ин навъи варзиш. умуман на танҳо ин намуди варзиш, умуман кӯдак бояд аз хурдӣ ба як навъи варзиш, ба он намуди варзиш ки майлу рағбат дорад, ба он
пайваста бояд рафта аз синни кӯдакӣ барои обу тоб ёфтани бадан машқу тамрин кунад. ин намуди мо ҳамихе сохта шудааст ки мо худ кӯдакони аз синни 6 сола сар карда то 16 сола қабул мекунем. қоидаи ҷаҳиш дар батут ин аст ки мо дар иҷрои машқ бояд дасту пойҳоямон рост бошаду ва ҳамон қадар дар ҳаво тоб мехӯрем баҳоямон баланд мебошад. шумо дар ин мусобиқа чанд маротиба машқи салторо иҷро намудед ва рақибони шумо чанд маротиба иҷро намудед? ман дар ин мусобиқа 10 бор салторо иҷро кардам ва рақибони ман 7-8 бор иҷро карданду ва афтиданд. вақте ки сазовори ҷои аввал шудед аз худ боварӣ доштед ки дар ин мусобиқа яъне ки ҳоло шумо таҷриба надоштед, ҳоло шумо дар ин гуна мусобиқаҳо ягон маротиба баромад накарда будед, якбора ҷои аввалро гирифтед. то куҷо боварӣ доштед? ман дар ин мусобиқа мақсад гузоштам ки ҷои аввалро гирам ва ҷои аввалро гирифтаму ва ба мақсадам расидам. хуб, дар мусобиқаи шаҳрӣ ҷои аввалро гирифтед. боз дар пеш кадом мусобиқаҳо шуморо мунтазир буд ва дар кадом мусобиқаҳо боз иштирок намудеду қувваи худро санҷидед? боз ман дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ иштирок кардаму ва бахт бар рӯям хандиду ва ҷои аввалро гирифтам. хуб, мусобиқаи ҷумҳуриявӣ албатта аз дигар мусобиқаҳо ба куллӣ фарқкунанда аст, чунки дар ин ҷо аз тамоми минтақаҳои кишвар ҷамъ меоянд, беҳтарин варзишгарҳо бо ҳам қуввасанҷӣ мекунанд. ва чӣ гуна шумо тавонистед ки дар миёни рақибони пурқуввати худ ҷои аввалро бигиред? аз ҳама рақиби пурқуввати шумо аз кадом минтақаи ҷумҳурӣ буд? аз ҳама рақиби бақувваттарини ман аз хуҷам буду ва ӯ ҳам дар ҷаҳиш дар батут хело ҳам хушрӯй иҷро кард. дар ҳамин мусобиқаи ҷумҳуриявӣ боз чанд маротиба шумо ин амалро иҷро кардед? оё рақобати шумо, ҳунару истеъдоди шумо дар ин мусобиқа аз мусобиқаи қаблӣ фарқкунанда буд? бале. хуб, шаҳр дода метавонед? ман дар ин мусобиқа дар сатҳи баланди техникӣ иҷро кардам ва бехато иҷро кардам. ба фикри шумо дар ҳамин риштаи варзиш бисёртар техника ба варзишгар кӯмак мерасонад ё ин ки қувваи ҷисмонӣ? дар ҷои аввал техника мебошад ва бе физика ҳам намешавад. чуноне гуфтем ба ин навъи варзиш бештар кӯдакону наврасон таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамоянд. ногуфта намонад ки ин риштаи варзиш ба барномаи бозиҳои олимпӣ шомил аст ва дар ҷаҳон хело пеш рафтааст. инро қаҳрамони барномамон хуб дарк менамояд, чун дар интихоби варзиш иродаи қавӣ дошт, худро дар мусобиқа ба тарзи назаррас нишон дод. аз ин гуфтаҳо бармеояд ки машқу тамрин зери мураббиёни соҳибтаҷриба қарор гирифта шароитҳои мактаб ҳам мусоид аст. вақти ӯро мо ба толори акробатика бурдам, ӯро ма кӯшиш кардам ки озодаш кунам, худ дар ҳамунҷа дар батуту дарвочаи акробатикӣ ҳамчун кӯдак бозӣ кунад, ки дар дилаш шавқу ҳаваси амӣ риштаи варзиш зиёдтар шавад. ва оҳиста оҳиста ман нисбаташ ҷиддӣ рафтор кардам ки дар мусобиқаҳои шаҳриву ҷумҳуриявӣ баромадҳои хубу хубтарро иҷро кунад. пирӯзии кори шумо дар чӣ аст ки якбора дар ду мусобиқаи аввали худ ва ҳатто дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ сазовори ҷои аввал шудед? нақшаи кори ман ҳамин хел аст. соати 8 ба толори варзишӣ меравам ва соати 11 мебароям. баъд аз он ман ба мактаб мераваму аз мактаб меоям ва боз дар хона ҳамон машқҳоямро такрор мекунам. яъне ки кори шумо пайваста машқу тамрин кардан аст ва масъалан ҳамин машқу тамринҳо ба шумо натиҷа дод. ҳамин тавр? бале. то ҷое ки мо огаҳӣ дорем, устоди шумо қиблагоҳатон аст ва муносибати он кас дар толори варзишӣ бо шумо чӣ гуна аст? яъне ки сахтгирӣ мекунад ё ин ки меҳрубонона рафтор мекунад? дар вақти машқ бо мисли устод серталаб аст ва ба мо чизеро ишон медиҳад ва онро талаб мекунад ва мо ба устодамон ишон медиҳем. дар толори варзишӣ вақте ки шумо ба машқу тамрин фаро гирифта мешавед ва он қоидаҳо, он нозукиҳое ки устод ба шумо нишон медиҳад,
чанд маротиба иҷро мекунед ки ва баъдан аз удааш ба хубӣ мебароед? ҳамон қоидаҳое ки ба мо ишон медиҳад хеле нозук ҳастанд ва мо хеле онро иҷро мекунем ки ба мақсадамон бирасем ва онро хеле ҳам хушрӯ иҷро мекунем. баъзе нафарҳое ҳастанд ки дар як рӯз ду рӯз ин амалҳоро аз худ мекунанд ва нафарҳое ҳастанд ки дар як-ду ҳафта аз худ мекунанд. яъне ки аз ҳар як худи варзишгар вобастагӣ дорад ки чӣ гуна аз худ мекунад ва чӣ гуна завқи баланд дорад. агар варзишгар ба ин ё он намуди варзиш завқу ҳаваси баланд дошта бошад, фикр мекунам ки дар муддати як рӯз ду рӯз ҳадди ақал метавонад ки ӯро хубтару беҳтар иҷро намояд. ва боз ҳам мегардем ба ҳамун машқу тамринҳои ки дар толор шумо баргузор мекунед. шароитҳо дар толори варзишӣ чӣ гуна аст? он таҷҳизотҳо он батутҳое ки шумо дар он амалҳои акробатикиро иҷро мекунед дар кадом сатҳ қарор доранд ва умуман худро чӣ гуна ҳис мекунед дар толори варзишӣ? ман худамро дар толори варзишӣ хеле ҳам хуб ҳис мекунам. мо дар толорамон батут ва роҳчаи акробатикӣ дорем. мо дар батут ва роҳчаи акробатикӣ ин шартҳоро иҷро мекунем ва мо аз ягон чӣ камбутӣ надорем. бешубҳа ҷамъомади муштараки тамринҳо ба мураббӣ имкон медиҳад ки шогирдро ба дарки умқи ҷаҳони варзиш раҳнамо кунаду дар ин замина барои рафъи иштибоҳ имтиёзе ба даст орад. дар мусобиқаи нахустини муҳаммад камбудиҳо эҳсос гардид, аммо ҳама ин ислоҳшаванда буданд. ба ҳар як имову ишораи мураббӣ бо диққат гӯш меандохт. ин буд ки дар зарфи начандон тӯлонӣ ба яке аз варзишгарони фаъол табдил ёфт. ҳамин тавр дар мусобиқаҳои ҷумҳуравӣ дар риштаи ҷаҳиш дар батут пайваста натиҷаҳои назаррас манзур намуд. дар баробари муҳаммад беҳтарин варзишгароне дорем ки исмонов довуд аст, саидов муҳаммад аст, каримов саймуддасир аст, муртазои мустафо ҳаст. ин шахсони ин наврасони бисёр қобилияти хуб доранд, дар мусобиқаҳо ҷои аввалро ишғол мекунанд. айни ҳол чун таътили тобистон аст ва вақте ки шумо машқу тамрин мекардед, ҳам дар мактаб таҳсилро идома медодед, ҳам ба машқ фаро гирифта мешудед ва дарсҳои шумо ё ин ки машқҳои шумо ба ин якдигар халал намерасонданд? не, ба ман халал намерасонданд. ман вақтҳои машқамро ва вақтҳои дарсамро ҷудо кардаму ба ман халал намерасонанд. вақте ки дар мусобиқаҳо баромад мекунед, аз мактаб устодон чӣ гуна шуморо дастгирӣ мекунанд? бо медалу диплом ба мактаб бармегардед? омӯзгори ман дусматова бозоргул мебошад ва ман аз мусобиқа бармегардам, бо диплому медалам бармегардам. ӯ маро хеле дастгирӣ мекунад ва медалу ифтихорномаи маро ба саҳна бароварда ба бачаҳо мегӯяд ки Раҳимов Муҳаммад имрӯз ба мусобиқаи ҷумҳуриявӣ рафта сазовори ҷои аввал гашт. хеле хуб. яъне вақте ки шуморо ин гуна дастгириҳо мекунанд, ҳамсабақони шумо ба шумо чӣ суханҳо мегӯянд? оё шудааст ки аз миёни онҳо нафаре пайрави анамин амалҳои шумо шуда бошанд? бале, аз миёни ҳамсинфонам Илҳомҷони Муҳаммад бо ман дар толори варзишӣ машқ мекунад. албатта варзиш ҳамин аст. ҳар нафаре ки ба варзиш машғул мешавад, худро солимии худро ҳифз мекунад, худро солиму бардам ҳис мекунад ва беҳуда нест ки мегӯянд ки пешравии давлат аз солимии ҷомеааш вобастагӣ дорад. бинобар ин ҳар яки шумо метавонед ки ба варзиш машғул шавед, дар вақтҳои холигӣ вақти худро бо ин ё он намуди варзиш сипарӣ намоед. ва муҳаммад, пас аз ин мусобиқаи ҷумҳуриявӣ боз машқу тамринҳоро идома додед. боз дар кадом мусобиқаҳо ҳунару истеъдоди худро санҷидед? боз ман дар чанд мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ иштирок кардам ва сазовори ҷойҳои намоён шудам.
чуноне маълум шуда аксарияти машқварзонро кӯдакону наврасон ташкил медиҳанд. Ба гуфти мураббиён дар ин сину сол омӯзонидани ин намуди варзиш мусоид аст, зеро кӯдак имкони қабул намудани тарзу усулҳои онро дорад. Бояд гуфт ин нав нозукона иҷро гардида аз шахс масъулияти зиёдро тақозо медорад. Нафароне ки ба ин намуди варзиш машғуланд қобилияти қувватнокӣ, устуворӣ, чандирӣ, мувозинат ва таҳкими умумии мушакҳоро инкишоф медиҳанд. Дар мактаби мазкур хоҳарчаи Муҳаммад Омина низ тамрин мегирад. ман дар толори варзишӣ бо ҳамроҳи хоҳарам Оминаҷон машқ мекунам ва ӯ хело ҳам аз 4 солагӣ дар толори варзишӣ машқ кардааст ва ӯ хело ҳам хушрӯ машқ мекунад ва ӯ хеле медалҳо дорад. Ӯ 44 медал дораду ва 24 ва ҳамаи ӯ ҷои якум аст. ӯ аввал аз майдакиаш сар карду ва машқҳои хеле хуб дошту ва сазовори ҷои аввал гашт. аз Омина шумо дар оянда чӣ умед доред? ман аз хоҳарам умед дорам ки ба мусобиқаҳои аз шаҳр берун раваду ва сазовори ҷои аввал гардад. хеле хуб, мо низ ба Оминаҷон комёбиҳоро орзумандем. боварӣ дорем ки мисли бародараш яке аз варзишгарони пешсафу пешқадами ҷумҳурӣ мегардад. беҳтарин нави варзиш барои обу тоби ёфтани бадани кӯдаку навр аст. ин худ варзиши гимнастика мебошад, чунки аз мо дар баробари ҷаҳиш дар батут қисми зиёди тамринҳои мо ба намудҳои гимнастикӣ вобастагӣ дорад. аз ин хотир мо ҳамасола дар тӯли моҳҳо ҷамъ мекунем. баъд чунки ин хел ҳаст ки дастпарварро ҷалб мекунем ба ин нави варзиш, баъзеш дар рафти тамринҳо майл ба дигар намуд пайдо мекунад. ба ҳамин хотир мо онҳоро дар гурӯҳи захиравӣ мемонем. баъдан агар ки бинем майлу рағбаташ зиёд шид, баъд дар гурӯҳи асосии мактаб ворид мекунем. дар ҳақиқат ба натиҷаи назаррас ноил гаштани варзишгар қабл аз ҳама заҳмати зиёди мураббӣ нақши аввалин дараҷаро мебозад. ба ин тарз бояд мураббӣ дар кораш масъулият дошта бошад. баъдан кӯшишу ғайрати шогирд машаққати мураббиро низ осон мегардонад. барои тайёрии ҳамаҷониба дидан ба сабқати бурунмарзӣ гузарондани ҷамоматҳои таълимиву тамринӣ ҳатмӣ аст ва Муҳаммад ки дар мусобиқаҳои ҷумҳуравӣ иштирок карда ҷоизадор шуд, масъулин ҳам аз натиҷаи назаррас нишон додани ӯ дар мусобиқоти бурунмарзӣ мутмаин ҳастанд. амин намуди акробатика яъне ҷаҳиш дар батут вақте ки ҳар як нафар онро тамошо мекунад дар аз нигоҳ бисёр кори осон метобад, вале дар асл иҷрои ин амал бисёр кори мушкил аст. агар дар ҳоле ки қоидаи ин машқи акробатикиро дуруст ва дақиқ иҷро карда натавонед, метавонед ки ба мушкилиҳои гуногун дучор шавед. яъне ки метавонед ки дасти шумо, пои шумо, миёни шумо лаб бардорад, яъне ки зар бардорад. шудааст дар рафти машқу тамринҳо ё ки дар рафти мусобиқаҳо шумо ба хатогӣ роҳ додеду ба ин гуна мушкилот дучор шуда бошед? не, ман ягон бор лад набардоштам, чунки ман ин машқро дуруст иҷро кардам. барои дуруст иҷро кардани ин машқ бояд чӣ кор кард? бояд аввал варзишгар баданашро гарм кунад ва мушакҳояшро кушояд ва баъдан ба машқ шурӯъ кунад. бояд ягон нафар бе назорати устодон машқҳои акробатикиро иҷро накунанд. вақте ки ин амалҳоро иҷро мекунед, дар ҳаво ана ҳамун сартобхӯрӣ ба шумо дучор намешавад? ба мо дучор мешавад. каме каме сарамон тоб мехӯрад дар ҳаво. мо аллакай ба ин одат кардем ва мувозинатамонро хуб нигоҳ медорем. муҳаммад, ин қадар соле ки шумо машқу тамрин карда истодаед, соҳиби чанд медал ҳастед ва аз ин медалҳо чанд то аз ҷои якум, дуюм, сеюм аст? ман ҳамагӣ 97 медал дорам ва 66 тои он ҷои якум аст ва 24 тои дигааш ҷои дуюм ва 13 тои дигааш ҷои сеюм мебошад. ва ин медалҳоро шумо мебинед, ман инҳоро ба наздикӣ дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявии шаҳрӣ буридам. боре шудааст ки аз Тоҷикистон берун дар мусобиқаҳо баромад карда бошед? не, ман фақат дар мусобиқаҳои дарунӣ баромад кардам. маҳорате ки берун аз ҷумҳурӣ иҷро мешавад, аму маҳоратро бояд
бе ягон хатогӣ иҷро кунад. ба сабаби ҳамин мо тайёр карда истодаем ки аму меъёрҳое ки дар берун аз ҷумҳурӣ дар мисол чемпиони ҷаҳон байналмилалӣ ва олимпиада иҷро мешавад, аму намудое ки аз ҷаҳиш дар батут ҳаст, ҳамин муҳаммад иҷро карда бояд тавонад. дар ҳолате ки мо аму намуда мегӯем ки иҷро кун, ӯ дар як ҳолати ҳаяҷон ҳаст. мо кӯшиш мекунем ки аз нигоҳи психологӣ, аз нигоҳи мисол педагогӣ ба ӯ кӯмак расонем ки берун аз ҷумҳурӣ баромад карда тонад, дар ҳолати ҳаяҷон нашавад. ман дар оянда орзу дорам ки дар мусобиқаҳои аз тоҷикистон берун баромад кунам. айни ҳол таътили тобистона аст, ба чӣ кору машғул ҳастед? ман дар таътили тобистона китоб мехонам ва машқ мекунам ва каме дигар истироҳат мекунам. дар оянда чӣ мақсад доред ва дар пеши бор кадом мусобиқаҳо интизор аст? ман дар оянда мехоҳам мисли падарам устоди варзиш шавам ва хеле шогирдони зиёдеро тарбия кунам. муҳаммад раҳимов дар барномаи телевизионии матин ки бори нахуст дар маркази дилхушии марвел гузаронида шуд иштирок намуд. аслан ба барнома дастпарварони мактаби махсуси варзишии захираҳои олимпия рақами 8 даъват шуданд. ном бурда дар шартҳои гуногуни барнома гузариш аз монеаҳо, ҷаҳиш дар батут ва кӯҳнавардӣ низ маҳорати воло нишон дод. яке аз шартҳои писандидаи муҳаммад ҷаҳиш дар батут буд ки дар 1 дақиқа 38 маротиба иҷро карда беҳтарин иштирокчӣ гардид. тибқи натиҷагирии ҳайати ҳакамон, қаҳрамони барномаи имрӯзаи матин муҳаммад раҳимов гардид. офарин мегӯем ба муҳаммад раҳимов ки тавонист ки пас аз иҷрои шартҳои гуногуни акробатикӣ унвони қаҳрамониро моли худ намояд. аҳсан мегӯем.